ассалому алайкум дӯстони азиз, умедворам шумо хуб ҳастед. бар шумо саломатии хоҳон ҳастам. имрӯз чоршанбе 6 март. дар бораи қурби асъори миллии хориҷӣ маълумот медиҳем. $100 баробар ба 1095 сомонӣ ва ҳамчунин €100 баробар ба 1189 сомонӣ. бародарон, мисли ҳар вақта дар видео лайк монед, ба канали мо подписатсия кунед, дастгирира фаромӯш намекунед. худованд аз шумо розӣ бошад. мегузарем ба курси рубл. дирӯз курси рубл 120 буд, имрӯз бошад 1000 рубли русӣ ба 120 сомону 50 дирам баробар аст. иншоаллоҳ ки ноумед намешавем, фикр мекунем ба зудӣ рубл боло мешавад. ҳаргиз ноумед нашавед. касое ки мехоҳанд паспортҳои худшона бисанҷанд ку запрет, депорт чизе ҳаст нест, ҳамира воқеан фаҳмидан мехоҳанд, ба ҳамин рақамҳои дар рӯи экран буда бо тариқи WhatsApp нависед. албатта иам ҳамкорои мо ҳай, албатта менеҷери мо бар шумо ҷавоб метавад ва паспортҳои шуморо загранпаспорта тафтиш мекунад ва мефаҳмонад ки чӣ гап шид ё не. яъне ки барои тафтиш кардани паспортҳои худтон аз запрет ва депорт. ва касоне ки дар ҷумҳурии Қазоқистон ҳастед, 1000 тенгеи пули Қазоқистон бо курси Тоҷикистон баробар ба 23 сомонию 83 дирамро ташкил мекунад. ва касоне ки дар ҷумҳурии Туркия кору фаъолият доред, 100 лираи туркӣ баробар ба 37 сомон ва 1000 лираи туркӣ баробар ба 377 сомону 12 дирамро ташкил мекунад. хотиррасон мекунем, лайк ва обуна доштанро фаромӯш накунед. ва ба касоне ки пули Ӯзбекистон лозим аст важни боша, 50,000 сумми Ӯзбекистон бо пули Тоҷикистон 44 сомониро ташкил мекунад. ва касоне ки дар ҷумҳурии Хитой ҳастеду кору фаъолият доред, агарчи бар шумо лозим ҳам нест, аммо мо навор кардем, 100 юан баробар ба 151 сомонӣ ҳаст. худо нигаҳбони шумо. интизори хабарҳои дигар бошед.